моҳи сентябр мақомоти Русия барои ҳаминҳо рейдҳо ташкил карданд. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем ва баъдан комментарияҳоро мехонем. Ба муҳоҷирон дахл дорад, хоб бо диққат тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳед дар Федератсияи Русия дистансиони дарсҳо бихонед, яъне ки студент бишен, соҳиби студентский билет бишен, номер дар рӯи экран меброяд, дар WhatsApp бинависен, муроҷиат кунед, аз номи мо гап занед, нашо документатсияҳо корои шуморо дастгирӣ мекунанд ва ёрдам мекунанд, соҳиби ягон ҳуҷҷат мешавед. Дар Федератсияи Русия тасмим доранд муборизаро ба хонаҳои муҳоҷирон сахттар кунанд. Сенатори Шӯрои Федератсияи Русия пешниҳод дорад бо қабули қонуне шартҳои иҷораи манзили зистро барои муҳоҷирон тағйир диҳад. Дар ин бора пешниҳод шудааст ҳар муҳоҷир набояд дар камтар аз 6 метри квадратӣ истиқомат кунад. Муҳоҷирон ба хотири сарфаҷӯӣ гурӯҳ зиндагӣ мекунанд ва дар Русия чунин истиқоматгоҳҳоро хонаҳои резинӣ меноманд. ин ҳам дар ҳолест гуфта мешавад ки моҳи сентябр мақомоти Русия расман аз фаъол шудани чатботи махсус барои ва тафтиш кардани манзилҳои хабар медиҳанд ки онҷо зиёдтар муҳоҷирон зиндагонӣ мекунанд. яъне ки дар Федератсияи Русия чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аз сабабе ки мисол расходи муҳоҷирон камтар шавад, дар як хона чандин нафарҳо зиёд зиндагонӣ мекунанд, квартира меистанд барои расход кам шидан. ва айни ҳол ана ҳамин гуна нафарҳоро рейдҳо ташкил кардагиянд, аз сабабе ки Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки ин гуна мумкин нестай ва бояд ки ин ба тартиб дода шавад. яъне дар хонаҳо муҳоҷирон бояд ки зиёд зиндагонӣ накунанд. муҳоҷирони тоҷик дар ин лиҳоз чӣ бояд кард? вақте ки онҳо гурӯҳ зиндагонӣ мекунанд, бояд ба талаботи хона ҷавобгӯ бошад. шумораи онҳо, яъне ки дар як хонае ки зиндагонӣ мекунанд, бояд ба талабот ҷавобгӯ бошад ки дар дохили ҳамун хона тибқи муқаррар карда чӣ қадар нафар зиндагонӣ кунанд. мисол мегирем, агар баъзе аз нафарҳое ҳастае ки дар як хонага мумкин 10 нафар зиндагонӣ кунанд ё мумкин 8 нафар зиндагонӣ кунанд. ин гуна ҳастае воқеаҳо ва махсус ана ҳамин гуна нафарҳое ки гурӯҳ зиёд зиндагонӣ мекунанд барои ҳаминҳо рейдҳо ташкил карданд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунед. барои шумо агар ба границаи Қазоқистон сафар кардан ягон такси дар кор бошад, рақамошон дар рӯи экран меброяд, бо нархи арзон шуморо мебаранд ба граница ва вақте ки шумо граница мегзаред бо худшон ёрдамтон мекунанд. айноми мо гап занем, бо скидка дорад. як нафар нависондай: ассалому алайкум ака, чанд боре менависам, ҷавоб наметиҳед. ман 13/01/1997 маро ба хизмат даъват мекунанд. бародарҷони азиз, як 10 бора ба саволу ҷавоб додесам, хоҳиш мекунам ки видеоҳоро то охирша тамошо кунед ва баъд хуб ба саволотон ҷавоб мегиред. моҳи январ агар ки 27 сола шида бошед, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. Қурбонова нависондай: салом акай Сорбон, шумо метавонед депортатсияро проверка кунед, илтимос. ман қатъи 4 фарзанд дар Москва мебошем. шавҳарма дастгир кардан, гуфтанд бояд Тоҷикистон 3 моҳ истад, баъд биёяд. билет гирифтан дар аэропорт, гуфтанд ки виездаш 3 сол маҳкамае. амира чӣ хел фаҳмем? як бори дигар илтимос. яъне ки виезд запрет на виезд шудагиян, депортатсия шудагиян, дар ҳолате ки билет гирифтан омадиян, аз сабаби депорт доштанашон ворид шидан намондиян. ва аз ҳама тавсияи хубам ие ки пеш аз Россия сафар кардан шумо як бор тамоми даниёи худтона проверка кунед барои дилпир будани худтон, ки мабодои сафар мекунед ҳамин хел сарсон ва саргардон нашед, мисол аз рейс нагардонатон. як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акай Сорбон, гринкартара пир кардесен, ҳоли муҳлат дора? ҳамун номереда ки мо мемонем, ин саволоро метавонед дар ҳамон бутани қатъи худшон суҳбат кунед. бародари азиз, як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат чанд фоиз шудаед? рӯзи 10 октябр 10 рӯза ҳисоботаш аз ҷониби вазорати мудофиа пешкаши мардум мегардад ва баъдан худо розӣ бошад морам видео мекунем, мефаҳмонем. ҳозир гуфта мешавад ки зиёда аз 10 шаҳру ноҳияҳо аллакай нақшаи даъват ба хизмата пурра ба анҷом расонидагиянд. ҳамин қадар маълумотай ҳозира шуда. як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон, границаҳо маҳкам шуда мегӯянд.
ҳамин гап асос дора? ин гап ягон асос надора. Гапҳои мардимияни чизо. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.